мушкилоти норасоии нақлиёт ва шикояти зиёди мусофирон масъулинро маҷбур менамояд, ки рондани таксиро ба муҳоҷирони меҳнатӣ дубора иҷоза диҳанд. Шӯрои ҷамъияти доир ба рушди таксӣ ба Шӯрои Федератсияи Русия дар ин хусус нома ирсол намуда хоҳиш кардааст, ки ба хотири ҳалли мушкилоти норасоии нақлиёти ҷамъиятӣ муваққатан ба муҳоҷирони меҳнатӣ рондани таксӣ ва машғул шудан ба мусофиркашонӣ иҷозат дода шавад. Дар ин хусус намояндаи ин ташкилот Ирина Зарипова ба хабарнигорони нашрияҳои русӣ иттилоъ додааст. Дар нома аз ҷумла чунин омадааст: мо пешниҳод менамоем, ки дар зери назорати қатъӣ муваққатан рондани таксӣ ба муҳоҷирони меҳнатӣ иҷозат дода шавад. Дар ин бора имрӯз тамоми имконоти техникӣ дар шакли технологияҳои суғуртаи тематикӣ мавҷуд мебошад. ба қавли Ирина Зарипова, мушкилоти норасоии ронандагони таксӣ ҳанӯз аз оғози соли 2023 дар қаламрави Русия сар зада, махсусан дар шаҳрҳои калон норасоии таксӣ баръало эҳсос мешавад. ёдовар мешавем, ки зодагони баъзе кишварҳо аз ҷумла Қазоқистон, Қирғизистон ва Ҷумҳурии Беларус метавонанд бо ҳуҷҷати ронандагие, ки аз кишвари худашон гирифтаанд, дар Русия ба сифати ронандаи таксӣ кор кунанд. вале ронандагони тоҷик барои дар Русия таксист шудан бояд ҳуҷҷати ронандагиашонро бо ҳуҷҷати ронандагии Русия иваз намоянд. барои дар Русия ба ҳайси таксист кор кардан муҳоҷирони меҳнатӣ бояд ҳам аз кишвари худашон ва ҳам аз мақомоти Русия дар бораи доғи судӣ надоштанашон маълумотнома пешниҳод намоянд. хотиррасон мекунем, ки бо пешниҳоди депутатҳои рус кор кардан дар нақлиёти ҷамъиятӣ аз ҷумла автобус ва таксӣ барои муҳоҷирони меҳнатӣ манъ карда шуда буд. вале ҳамакнун худи мақомоти Русия мехоҳанд муҳоҷирон дубора ба кор ба таксӣ баргарданд, зеро ин амал боиси норасоии шадиди ронандагон гашта, мусофирон ҳамарӯза аз нарасидани таксӣ шикоят мекунанд.